Салом дӯстон, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як гуна салат тайёр кунем. Ин салат ном дорад лонача. Ба мо лозим аст гӯшти дар об пухта шуда, гӯшти мурғ, тухми дар об пухта шуда, бодиринг, картошка, майонез, намак ва укроп. Картошкаро гирифта аз туркдарошак бо ҳамин шакл мегузаронем ва дар оби хунук тар карда мемонем. рӯғанамонро мегузорем то ин ки гарм шавад ва тухмҳоро гирифта зардиашро аз сафедиаш ҷудо мекунем. вақте ки зардиро аз сафедӣ ҷудо кардем, онро метавонем бо ҳамин тарз реза кунем. бодирингро низ мисли тухм реза мекунем бо ҳамин тарз. рӯғани мо картошкаро гирифта, картошкаи доротар шударо гирифта мо мегузорем ба салфетка ё ки полотенса то ин ки хушк шавад ва гӯшти обпаз шударо гирифта бо ҳамин тарз реза мекунем. ана рӯғани мо гарм шуд, мо метавонем картошкамонро бипазем. то вақти пухтани картошка мо метавонем боқимондаи маҳсулотро ба лалӣ бо ҳамин тарз гузорем ва аз болояш каме майонез мемолем. аз болои майонез мо бодирингро мегузорем ва каме намак мекунем. агар шумо дӯст доред майонезро метавонед аз болои бодиринг майонез бимолед. тухмро низ ба ҳамин шакл мегузорем ва аз болояш майонез мекунем. картошка ҳам тайёр шуд. мо онро гирифта каме намак мекунем. баъд аз намак кардан мо салатамонро ана ҳамин хел ороиш медиҳем. дӯстони азиз, ба канал обуна шавед, лайкро фаромӯш накунед, ҳатман тайёр кунед. ана салати лоначаи мо низ тайёр шуд. ба ҳама иштиёи таом. то видеои оянда, хайр.